ва тамошобино нигоҳ кунед дар 1001 лухт 1001 туҳфа барои подписчикҳои канали Тридочинки пешниҳод шудагиай. Нигоҳ кунед духтарако страничкаи хичондам ҳатман подписатсия кунед. Инам ҷада 1001 туҳфаяй бовар мекунед ҳамаш барои шумояй. духтарако чӣ кор мекунед барои туҳфаро гирифтан? мағозаи 1001 лухт бозии бурднок дора. ҳар ҳафта ҷамъбаст мешава бозӣ. шумо ки омаден ами 200 сомон да харид карден иштирокчии бозии бурднок мегарден ки 1001 туҳфае дари бозӣ. нигоҳ кунед техникаам астай, набори пасдои фасонам астай, пасдои хушрӯам аст. хулос ҳамаи чӣ доран. инам ино ҳамаш барои шумоя духтарако. марҳамат ҳатман омада харид карда иштирокчии бозии бурднок гарден. бозори Корвон мағозаи 1001 лухт рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастрои ко даян якум ошёна як боракак бинен охи и туҳфаора бинен тамошо бино иҷа мантуқазони 700 сума мондагиан бинен чӣ хушрӯ наборои хушрӯ анахи пасдои оригинал тамошо бино марҳамат ҳамаи ҳамино бо нархи дастрас бепул шумо дар духтаро бо нархи дастрас шумо мисол харид мекунен аз ин нуқтаи савдо ино боша барои шумо туҳфа мешава. бинен духтаро света музикаи фасон омадагиай на лав навистаги бо ча намуд мешидай аҷоиб хушрӯча ина каседа дар корай 6 сомонай бовар мекунен оптови ай 10 та боло бигирен 4 сомония инам хеле пачкачода марҳамат каседа дар корай 1001 лухт биён боракои новинка бисёр овардагиан игрушка пасуда чизе ки бошад техника ҳамаша бо нархи дастрас пайдо мекунен. бо инчунин акция доранд бозиҳои бурднок доранд. шумо вақте аз 1001 лухт харид мекунен бо имкон пайдо мекунен ки соҳиби туҳфа гарден. бозори Корвон поёни бозори Корвон таги навастройко даян духтаро рӯ барои ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт плакачон ҳастай ба осонӣ меёбен. маҳсулотҳои шустушӯиам доранд. мана нигоҳ кунед пасуда обнӯшак хулос ҳама чи ҳаст охе биёен. бори новинка омадагиай нигоҳ кунед чӣ фасонак ё медонен чиан фонарика иш ранги светильника леки иам фонарика брелок бари нам истифода мебари аҷоибот хушрӯча нархш инами як пачкачаш дута дора диден 8 сомон ай донада оптови гирен 4.5 сомон ай 10 та боло аллакай оптови ҳисоб мешава бовар мекунен 4.5 сомон духтарако беҳадам бозичакои фасон омадагиай бо нархи дастрас ина бинен мана ина бинен чӣ хушрӯ пистолетча и 7 сомон ай оптовиш 4 сомон 6 дирам мана ина ранг мекни ана иам ҳам хел ана ин мошинча 4 та дора 6 сомон оптовиш 4 сомон иҷа бинен да бозичако чӣ бисёран мана фонарико чанд намудош ҳастай беҳадам хушрӯ ана баъд ина ёра бинен духтаро ира бинен шонача дора анамхе бо ажерелия дора диден духтаро мана ин куклача дораву ҳама чи дора хулас 8 сомон ай оптовиш 5 сомон ай 10 та боло оптови ҳисоб мешава духтаро марҳамат бори новинка бисёр омадагиай 1001 лухта биёен ана инора бинен бо чӣ хушрӯа мана иша бинен скелетик мана бозичакои необычный дар 1001 лухт бо нархи дастрас мағозаи 1001 лухта мепурсанд ки киҷодай духтаро поёни бозори Корвон дая таги навастройкода рӯ ба рӯи ҳафтахтар плакатчонда наистагай 1001 лухта ҳамаи чӣ доранд марҳамат биёен. пасудаи новинка сифати зур бори оригинал бори хитояи духтаро марҳамат анам хел пасудаако аҷоибот диден сангчаоша диден духтаро хаташ маълумани кино сангча дора ино ҳамаш оҳанияя сиё намешаванд беҳадам фасонакай пасудаи новинка чортагай и донада 370 сомонай оптови 310 сомонай оптови яъне ки шумо агар 1000 сум зиёд харид кунед дар мағоза ҳами чизе ки ҳастай нархи оптови шумода ҳисоб мекунанд мана марҳамат оптовиш 310 сомонай ана падносо ҳаст нигоҳ куненда чӣ падносакои фасон доранд таго ино 280 сомон донадай 245 сомонай 245 сомон оптови мана дута дора диден чӣ хушрӯ барои кӯлчаву нону чанд чизаки дигар ҳар хел десертакову ина марҳамат дар кортон боша метавонен омада аз наздик дида харидорӣ кунен ана хел лодучкаҳои оригинал духтаро оҳаниян беҳад фасон 240 сомон оптовиш 213 сомон мана ин намудакобо ҳаст
хулоса як бора как биненда чихе борои интересный фасон доран ина асалгиракоям ха хушруай диден зам бора кора қошуқчаш катяя я та дастанда гира нишонтим и 75 сомон дона даяй оптови 65 сомонай марҳама духтаро мағозаи 1001 яклух дар бозори корвон айна касе намедона бозори корвон поёни бозори корвон таги навастройко даян рӯ ба рӯи ваяй ҳафтахтар мағоза 1001 яклух ном дора баъд як хушхабар духтарако касе ки 200 сомон да харид мекунако ҳозир акция рафтестай ин мағоза 1001 туҳфа мондагиай бозии бурднок доран ҳами ки 200 сом да харид кунен шумо иштирокчии бозии бурднок мешавен ҳар ҳафта ҷанбасти бозиай ки шумо шанс пайдо мекунед имконият пайдо мекунед ки соҳиби яке аз туҳфаҳо гардед туҳфаҳо чиай духтаро техникаям ҳастай ҳозир ма шумода худам нишон метам техникарам мондагиян пасудаям ҳастай хулас тамоми чизо ҳаст дар туҳфа ина нигоҳ кунен и борошонай умумӣ карда нишонтимтона намухе буракои фасон доран ҳозир ҷудогона бо роли карда ҳатман шумода пешниҳод мекунам ана марҳамат ва ин мантуқазонам ваяй бозидаяй чихена духтаро нигоҳ кунен ина 1001 туҳфаяй ина техникаям доранд пасудои фасонам набуракои хушрӯам хулоса шумо агар ки бурд карден ҳамагӣ шумо гуфти гапо ҳам бо нархи арзон айҷа харид мекунед ҳам имкон пайдо мекунед ки анамхе як туҳфаи фасона бурд кунен ина нархи мантуқазона пурсида буде нигоҳ кунен чихе хушрӯ мантушницои фасон омадагиай сиёшам аста ина ҳам сафедаш ҳам сиёҳуш нархиш 700 сомонай беҳад бори хушрӯай сифати беҳтаринай 28 сантиметрая марҳамат каседа дар корай ҳатман 1001 яклухт биёен бозори корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар поёни бозори корвон даян мағозаи 1001 яклухт марама духтаро боида харид кунен соҳиби туҳфа мегардин 700 сомон касе оптови мегира яъне ки аз ҳамин мағоза 1000 сом зиёд харид кунен ира оптови ҳисобтон мекунан оптови нархиш 615 сомонай донада 700 сомон марҳамат интихоби хеле зиёд дар 1001 яклухт нигоҳ кунен иёра 76 сомониян донада оптови 63 сомоная мана баъд ана иёра бинен калони хушрӯ 84 сомонай донада оптови 69 сомон марҳамат ина обнӯшакоям ҳама намундо шастай онамо 60-70 сомояй ку иҷада ина 30 сомонай оптовиш 25 сом марама дар кортон боша бо иҷа 10 смашам астай хулас аксияи грандиозни дар 1001 яклухт баъд бо бозии бурднок доран ҳами 200 сом боло мисол харид ки кунен ку аллакай шумо иштирокчии бозии бурднок мешавен ки дар ин бозӣ 1001 туҳфа мондагиай ҳар ҳафта мисол бозира ҷанбаст мекунан ҳар ҳафта шумо имкон пайдо мекунен ки мисол ягон чи бурд кунен хулоса мана нигоҳ кунен ҳама намуди пасудоо дар 1001 яклухт иёра бинен ина барои мошин барои хона освежитель мековен марҳамат дар 1001 яклухт грандиозна аксия рафтестай диден 8 сомон мана 8 сомон шудагай каседа дар курай ҳатман биёен ва нигоҳ кунен ана ин намудош ҳастай ино 10 сомон дона даен оптови 8 сомон 10 та зиёд гирен аллакай шумода оптови ҳисоб мекунан иҷа бинен ана ин намуд аст палочка доро иёям хушрӯи баде ҳастанд ки 35 сомонӣ буд ино нархошон хучон арзонай ҳозир бошад аксияда 25 сомон шудагай чанд запхш аста фруктовый марҳамат ҳар он чизе ки мебинед дар 1001 яклухт бо нархи дастрасай инчунин бозии бурднок доранд тамошобино ҳатман иштирок кунен соҳиби туҳфаҳо гарден 1001 туҳфа дар 1001 яклухт барои шумо подписчикони азиз бозори корвон тарафи тило бозор поёни бозори корвон даян марҳамат таги навастройкода як мошина марҳамат тамошобино нигоҳ кунен анамҷа ҳафтахтарай аз раи тараф инами таги навастройкода мағозаи 1001 яклухт биёен аз наздик бинен борошон бисёр ҳам хушрӯвай арзонай нархҳои дастрасай ҳам дона доранд ҳам оптовӣ зажимчои фасон омадаи тамошобино нигоҳ кунен борои новинкаи 1001 яклухт анами қисми боло бинен жемчугдор муҳрадор сангчадор чизе ҳастай нархошон 6 сомонай оптови бошад оптовиш яъне 10 та боло гиред 4 сомонӣ бинен чихе фасонакан баъд ана қисми поён бошад 5 сомонай на оптовиш чи
оптовиш 3.5 сомон. Марҳамат, ана ино оҳани бидиян бо диден духтаро чанд намуд овардагиян. ҳар он чизе мебинен. Ана абадоку чандан? 10 сомон 5. абадок нигоҳ кунед чихе абадокушонам хушрӯ интихоб буш 10 сомонай донада оптовӣ бошад 5 сомон. мағозаи 1001 як лухта аллакай ҳама медона аллакай барое ки подписчикои нимо тест тамошо мекунанд мебинанд ки чихе буракои хушрӯ меоранд инҷа. марҳамат биёен бо медонен ҳозир аксияи грандиозне сар додагиянд. касоне ки омада дар 200 сомон харид мекуна иштирокчии бозии бурднок мешава. ҳар ҳафта ино бозиро ҷамъбаст мекунанд ки дари бозӣ 1001 тӯҳфа мондагиянд. шумо имконият пайдо мекунед соҳиби яке аз тӯҳфаҳои гарон баҳо гарден. як бурака иёра бинен духтарако нигоҳ кунен чихе гӯшпоракои хушрӯ вардагиянд. нархшон 5 сомонай ина тамоми намуча 5 сомонай 10 та зиёд гирен яъне оптови гирен 3 сомон мешава. марҳамат бори гуанҷоай борошон беҳадам сифатҳои хуб доранд. мана биёен аз наздик бо бинен. марҳамат бозори Корвон поёни бозори Корвонай духтаро рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастройко мағозаи 1001 як лухт. агар набор дар кортон бошад духтаро набори намхе пасудои хушрӯ биден чихе фасонакан ҳама ями навинко дар 1001 як лухт омадагия. ира пиёлашам аста ин намудаш пиёла дорад. хулоса шумо метавонед омада харидорӣ кунед. ина пасудошона бинен нархошонам нархҳои дастрасай. мана косои калон калони чиниянд бо ино ягонташ сафол нест. мана 11.5 сомон донадай оптови 9 сомон яъне 10 та зиёд гирен и аллакай оптови ҳисоб мешавад. тамошобино ира бинен чанд намуд дора бо тарелкаош ҳастай. баъдана ин набор дора бинен блестящиё чихе хушрӯанд. и қандгиракам дора сарчигиракам лалиёи ошишам ҳастай. хулоса чанд намуд амхе пасудош ҳастай. нархош арзонай. марҳамат каседа дар корай духтаро ҳатман мағозаи 1001 як лухт биёен пасуда мехарен игрушка мехаред ё ин ки техника биёен акция дорам бо ҳозир касе ки 200 сом да харид мекуна ко иштирокчии бозии бурднок мешава. яъне ки шумо шанс пайдо мекунед ки 1001 тӯҳфае ки мондагиянд соҳиби яке аз онҳо бигарден. ҳамхе бо тӯҳфаҳошон хушрӯвай. мана пасудора дидена духтаро бозори Корвон поёни бозори Корвон даяй мағозаи 1001 як лухт рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастройко даям ба осонӣ пайдошон мекунед. биёен анамхе обнӯшако омадагияй тамошобино тобистона беҳадам хушрӯча. марҳамат ино медонен 10 сомонай духтаро оптови гирен яъне 10 та гирен 7 сомонӣ мешава. шагияя дохилаш. марҳамат беҳадам хушрӯ нарх дастрас. ана ино 10 сомон дона оптови 10 сомон. мана иношам 10 сомон дона оптови. ана ино бошад дона оптови 9 сомон. марҳамат каседа дар кор 1001 як лухт биёен. обнӯшак дар кора ягон хе пасуда дар кора ҳамаша бо нархи арзон метавонанд ки харидорӣ кунанд. мана трубочка доро ҳаста. мана ино 15 сомонай донада оптовиш 9.5 сомон. ира бинен ана барои кӯдакоям ар хеланам хе бутулкачиҳо ҳаста 8 сомон будай оптови дона бошад 13 сомон. баъд духтаро чихеле медонен ҳар ҳафта қариби ҷада ягон тӯҳфа пешниҳод мекунанд барои харидоро. ана аксияи навшон медонен чиай омаден агар 200 сомон да харид карден ку аз ин мағоза шумо иштирокчии бозии бурднок мешавед ки даи бозӣ 1001 тӯҳфа мондагиянд. ҳар ҳафта ҷамъбаст мекунам бозира. шояд ки шумо соҳиби яке аз тӯҳфаҳои гаронбаҳо гарден. ҳатман биёен харид кунед. анаи обнӯшакоям 7 сомонай оптови донада 10 сомон. иноша бинен чихе хушрӯ 15 сомонай донада оптовиш 8.5 сомон. ана баъд навинко омадагия 12 сомон. марҳамат биёен ира бинен бозори Корвон даянд. касе намедона бозори Корвон поёни бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастройко якум ошёна. духтаро нигоҳ кунед китайский пудрои оригинал омадаем хоҳ хушрӯ дар 1001 як лухт сафед айна бисёриё пудраи сафед мекованд леки қимтаракай ку ёфтанаш и ҳам рӯда хушрӯ мешиштай ҳам нигоҳ кунед чанд намуд дора фақат якташ тёмная кадомшай тёмни анамиш тёмния дига ҳамаш сафедай дар кортон бошад нархаш донада 5 сомон оптови бошад 4 сомон. марҳамат ина ино чӣ қаламанд
ақалами қошан ина марҳамат ё чанд пулан 5 сомон оптовиш 7 сомон инҷа тушам доран нигоҳ кунен тенам доран ҳамаш ина кадомиша мегирен оптови 7 сомон донада боша 5 сомон лакҳоям ҳастай бозори Корвон даян марҳамат биёен ҳатман биёен бозори Корвон поёни бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар мағозаи 1001 яклухтагина ва стройкодай ба осонӣ пайдошон мекунен боварӣ дорум духтаро иҷа аксия бо рафтистай агар бо харид кунен туҳфа мегирен биёен